Инак соли шашум аст, ки дар чаҳорчӯби истиқбол аз Рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоми клуби футболи «Истиқлол» баргузор мешавад, ки дар он даҳҳо дастаҳои вазорату кумитаҳо, идораву ташкилот ва дастаҳои ҳаваскор ширкат мекунанд. Имсол бештар аз 20 даста барои дарёфти ҷоми клуби футболи «Истиқлол» мубориза бурданд. Тӯли як моҳи охир мухлисону ҳаводорони футболи худ шоҳиди рақобатҳои хело диданӣ буданд, зеро дар ҳайати дастаҳои мухталиф чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷик, собиқ бозингарони ҳатто мунтахаби Тоҷикистон ва барандагони мақомҳои баланд ва ҷоизадорони футболи меҳанро дидан мумкин буд. Ҳузури як Муҳсин Муҳаммадиев ва сармураббии феълии дастаи футзали «Истиқлол» ва собиқ мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал Александр Забирадзе дар ҳайати «Истиқлол», Дилшод Восиев ва Ҷамшед Исмоилов дар ҳайати «Динамои» Вазорати корҳои дохила тасдиқи гуфтаҳои болост. Дӯстони азиз, инак расидем ба фарҷоми мусобиқаи анъанавии ҷоми клуби футболи «Истиқлол». Ин шом ду бозӣ баргузор мегардад: як бозӣ барои ҷои сеюм ва як бозӣ барои ҷои якум. Барои ҷои сеюм дастаҳои «Истиқлол» ва «Ориёнбонк» ва барои ҷои якум дастаҳои «Олуча таксӣ» ва «Динамои» Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон мубориза мебаранд. Ва чунончи ин ҷо дида истодаем, аллакай бозингарони дастаи «Истиқлол» машқи пеш аз бозии худро гузаронида истодаанд. Агар барои мо имкон даст медиҳад, бо чанде аз онҳо ҳамсӯҳбат мешавем, то бибинем, ки чӣ гуна омодагӣ доранд барои ин бозӣ. Ва басо чеҳраҳои шинохта дар ин ҷо ҳастанд. Я извиняюсь, чеҳраҳои шинохта дар ин ҷо ҳузур доранд. Ва ну, скажите, как готовитесь? Да, готовимся, конечно. Все равно престижно за третье место, полуфинал. Будем до конца играть. Постараемся, чтобы выиграть. А как случилось, что вы за третье место, а не за первое? Ну, вот травмы, к сожалению, травмы были, этот, и еще там несколько игроков у нас не хватает, травму получили. И думаю, если все было бы, да, другой результат был бы. Но что есть, то есть. Да, будем до конца биться. Вы все время на тренерском поприще, а сейчас как игрок? Нет, здесь все, здесь только игрок я. Кто ваш тренер? Здесь все, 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 все тренера и все игроки, да? Да. Удачи вам, давайте. Яке аз, албатта, масъулоне, ки барои баргузор кардани ин мусобиқа хеле заҳматҳои зиёд кашиданд, масъулини дастаи «Истиқлол». Рустамҷон, мегуфтед, ки ба чӣ хотир ин мусобиқа аслан чанд сол аст, ки баргузор карда мешавад? Пеш аз ҳама ба хотири рушди футбол байни корхонаву муассисаҳои давлатӣ, он касое ки футболи ғайрикасбиро ба мақсад равона карда шудааст. Пеш аз ҳама ҳар сол мо ин мусобиқаро баргузор менамоем барои ба хотири сазовор ҷашн гирифтани иди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва чӣ гӯям, бо дастаи клуби футболи «Истиқлол» ҳамон ҳадафу мароме ки дорад, ҳамон пешрафти футбол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Аз моҳи август шурӯъ карда, чанд даста дар ин мусобиқа ширкат карданд усулан? 25 даста дар чор гурӯҳ оғоз намуданд иштироки худро ва чор дастаҳои беҳтарин ба даври якҳаштфинал баромаданд. Ва дигар дар давоми мусобиқа бо системаи олимпӣ баргузор шуд ва ба имрӯз расидем, ба рӯзи охирон, ки барои ҷои сеюм дастаи «Истиқлол» ва «Ориёнбонк» ва барои мақоми аввал дастаҳои «Олуча таксӣ» ва Вазорати корҳои дохилӣ мубориза хоҳанд бурд. Дар чунин мусобиқаҳо, дар чунин бозиҳо, албатта, доварӣ нақши вижа бозӣ мекунад. Хуб, чӣ аҳамияте дода шуд дар ин самт? Буд, ягон ҳолатҳое буданд, ки хатогиҳо рӯ медод, аммо ин хатогӣ он қадар набуданд, ки ба натиҷаи бозӣ оварда расонанд ва таъсир расонанд. Ва довароне, ки дар ин мусобиқа кор мекунанд, доварони беҳтарини футзали Тоҷикистон ҳастанд, довароне ҳастанд, ки бозии байналхалқиро доварӣ мекунанд. Бибинед, ки мусобиқаи кушод буд, яъне ҳар кас метавонист, ҳар идораву ташкилоти вазорати корхона, ё ин ки маҳдудият дошт? Бале, мусобиқаи кушод аст, мусобиқаи анъанавӣ аст байни корхона, идораҳои ва ғайрикасбӣ. Тамоми даставу корхонаҳое, ки мехостанд иштирок кунанд, аз 25 сола боло. Саломат бошед, муваффақият барои шумо. Бозингарони дастаи «Ориёнбонк» низ дар ин ҷо дар майдон пайдо мешаванд. Хуб, омодагиҳо чӣ хел ба ин бозӣ? Салому алейкум. Аввалаш, омодагиҳо нағз, ҳаракат мекунем, бозӣ хуб нишон диҳем. Истиқлол ку хеле чеҳраҳои шинохта дар он ҳайат аст. Мо медонем, ки дастаи Ориёнбанк ҳам дастаи хуб аст. Истиқлол як дастаи овозадори ҷумҳурӣ аст. Мо ҳаракат мекунем, бозӣ хуб нишон диҳем. Дар бозӣ бо Олуча таксӣ чӣ шуд, ки ин қадар голи бисёр сар додед? Хай, дар Олуча бо Олуча таксӣ бозӣ мо бисёри бачаҳо осеб доштагӣ буданд. Хай, омад накард бозӣ. Аз ҳузури чеҳраҳои саршиноси футболи тоҷик ва коршиносон мусаллам аст, ки ин мусобиқа хеле мусобиқаи ҷиддӣ аст ва ба тамошои он, албатта, ғайр аз мухлисони зиёд, коршиносон ва чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷик омадаанд. Шумо ба кӣ мухлисӣ мекунед дар ин шом? Салом алайкум, хаста набошед. ما والا اتفاقی اومدیم، ولی شنیدیم که بازی خوبی در جریانه. از طرف آقای از کنم که سبحانی گفتن بازی خوبی هست اینجا، فینال فکر کنم. من بازی قبلش هم دیدم، چون بازی خیلی خوب بودن، حتما فینال هم بازی خوب میشه. حالا نمیدونم کدوم تیم رو باید مخلصی کنیم. اصلا چگونه بها میدهید برگزاری همین گونه یک مسابقه را که برای غیر کسبی ها به قول برگزار میشود؟ خب، ما الان به دوستمونم که از ایران اومده گفتم اینجا هر ساله مسابقات برگزار میشه برای کسایی که خب حالا در سطح لیگ بازی نمیکنن و سن مثلا بالای 40 سال دارن، 45 سال دارن. این میتونه یه انگیزه بده به اینا که هر سال خودشون آماده کنن، تیار کنن، بیان که به اصطلاح تو این مسابقات شرکت کنن، چون هم برای خودشون مسابقات خوب، هم برای بینندگان لذت بخشه. بله، بسیار خوب. آقای سبحانی، از نگاه یک نفری حرفه‌ای professional نگاه کردن با بازی اونهایی که به قول غیر کسبی هستن چی است؟ من سلام و عرض ادب خدمت شما، همکارانتون. به هر حال ما هم شنیدیم امشب فینال. من این دوره دومه که میام میبینم، اون شور و شوقی که این سن و سال دارن، حالا مقصد اول تندرستی، سلامتی، دوره هم بودنه، ولی واقعیت رقابتی که بین تیم ها میبینم حتی تا روز آخر هیچ کمتر از بازی های لیگ یا حرفه‌ای نیست و این باعث میشه ما خودمونم بیایم حرکت بکنیم و بچه ها رو ببینیم، خودمونم از بیرون تشویق بکنیم. ما بالچکی همه تیم‌ها هستیم. مشخصا با کسی مخلصی نمیکنیم. نه نه، اصلا. باشد، موفقیت، تماشای خوب برای شما. تشکر. خوش، دوستان عزیز، چگونه که گفتیم، البته چهره های سرشناس فوتبال تاجیک خیلی زیاد هستند و من از صدای هشتک داور هم بلند می شود. حال حاضر بازی اول برای دریافت جای سیوم شروع می شود میان دسته های استقلال و آریان بانک. تماشا میکنیم یک جویا. бозӣ барои ҷои сеюм миёни Ориёнбонк ва Истиқлол чандон шадид набуд, зеро дар ҳайати Истиқлол чанд нафар, аз ҷумлаи дарвозабон, ҷароҳат дошта, дар ин дидор Истиқлолро ёрӣ карда натавонистанд. Бо ин вуҷуд қисмати якум бидуни гол анҷом шуд. Аммо дар қисми дуюм Ориёнбонк дигар ҳарифро эҳсос намекард, ки шаш голи бидуни ҷавоб ба дарвозаи Нодир Дусматов зад. Инак бозӣ барои ҷои сеюм ба анҷом расид. Агар бигӯем, ки як бозии шадид буд, шояд ки андаке иштибоҳ мекунем, зеро Ориёнбонк тавонист, ки ба дарвозаи дастаи Истиқлол шаш голи беҷавоб бизанад. Нодир, что получилось, что нет? Нет, все нормально. Много травмированных, тяжело. Команда соперника очень сыгранная команда. Многократные чемпионы турниров любительских. Ну, мы с ветеранами. Нодир, можно сказать, что вы в качестве команда-организатор немножко уступили? Конечно. Это... Дали шанс, да, другим? Да, конечно. Ну, поздравляем соперников с бронзовыми медалями. Желаем командам в финале хорошего матча. Вот турнир получился хорошим, организованным. Всем большое спасибо. Удачи вам. До свидания. Омодагиҳо чӣ хел барои бозӣ? Чуноне ки шумо дидаестед, бениҳоят бозии мушкил мебошад. Барои ҳамин мо разминкаи насб кардаестем, чунки соперники мо бениҳоят командаи бақувват аст, чунки дастаи овозадори Вавилонро буридааст. Аз ҳамин ҳисоб бениҳоят бозии мушкил мешавад. Хай, шумо вақт нишон медиҳад, ки кӣ ғолиб мебарояд. Бисёр хуб. Эҳсос мекунед дастгирии мухлисонатон? Албатта, мухлисон як қувват, як эҳсосиёт медиҳад. Мақсад мо пирӯзӣ ба даст овардан аст, соҳиби ҷом шудан. Муваффақият барои шумо. Саломат бошед. Сорбон, омодагиҳо чӣ хел? Омодагиҳо хело ҳам хуб аст. Хуб, ҳариф ҳам медонӣ, на? Бале, бале, албатта. Сорбон, албатта, ҳаводорони варзиш туро ҳамчун варзишгари дигар намуд медонанд, аммо дар футбол буданатонро кам касон медонанд. Хеле ки мегӯям, ба як мард 40 ҳунар кам аст. Мо футбола аз хурдӣ любители футбол, дӯст медоштем футбола, аммо касби дӯстдоштаи худам бошад гӯштини самбо ҳаст. Хуб, мана муваффақият барои шумо. Саломат бошед. Ман подполковник Тоҷизода Тоҳир Мухтор, муовини командири қисми ҳарбии ибтидоии ҷангӣ. Имрӯз мо бо ҳамроҳии 100 нафар сарбози қисми 553 барои мухлисии бозии байни Динамо ва командаи Олуча Таксӣ омадем. Мо боварӣ дорем, ки командаи Динамо ва Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бозӣ ғалаба мекунад, чунки ҳамасола бозии командаи Динамо мо ба бозии финалӣ мебурад. Имрӯз бозингарои командаи Динамои мо дар як сатҳи тайёрӣ хуб ҳастанд. Бубинед, ки шумо барои мухлисӣ ягон омодагии махсус дидед, ба истилоҳи ягон кричалка омода кардед ё ки ҳамта муқаррарӣ? Бале, мо мухлисӣ барои омодагӣ омадем, ба хотире ки мо қариб 2 моҳ шудем бозии финалиро мунтазир ҳастем. Мо хушбахтона имрӯз бозии командаи Динамои мо, ки ба финал омадааст, мо ба як мухлисӣ, ба як тайёрии хуб омадагем. Бошад, ҳисоби бозиро гуфта метавонед? Тахминан ман ҳамин хел пешгӯя мекунам, 3-1 бошад. 3-1, албатта. Дастаи Динамо. Динамо ба пеш. Бошад, Динамо ба пеш. Барои Динамо, барои шумо бароро муваффақият мегӯем. Саломат бошед. Инак, баъд аз чанд лаҳзаи бозии ҳалкунанда миёни дастаҳои Олуча Таксӣ ва Динамо оғоз мешавад. Ҳамакнун мову шумо шоҳид мегардем, ки ҷоми мавсими имсолаи клуби футболи Истиқлол насиби кӣ хоҳад шуд. Албатта, ҳама мухлисон бозии финалӣ, ки гуфтем миёни дастаи Олуча Таксӣ ва Динамо баргузор мешуд, интизор буданд, зеро дар тӯли тамоми мусобиқа ин ду даста бидуни мағлубият бозӣ карда ба финал расиданд. Ин финал Динамои таҷрибадор ва Олуча Таксие, ки барои аввалин маротиб дар чунин мусобиқа ширкат мекунад, рӯбарӯи ҳам овард. Агар дар ҳайати Динамо бозингарони ҳирфавӣ, собиқ бозингарони мунтахаби Тоҷикистон Дилшод Восиев ва Ҷамшед Исмоилов бозӣ мекарданд, пас Олуча Таксиро собиқ бозингарони Равшани Кӯлоб ва чеҳраи шинохтаи самбои кишвар Сорбон Латипов муаррифӣ намуданд. Албатта, чунончи интизор мерафт, бозӣ хеле тезу тунд оғоз шуда ва пештоз бояд бигӯем, ки ҳамин 50 дақиқаи вақти бозӣ бо чунин шева ҷараён кард. Мухлисон дастаҳоро ба пеш меронданд ва дастаҳо бошанд, ҳамагӣ як сония имкони чашм кандан аз ин бозиро барои онҳо намедоданд. Тақдири ин финалро ҳамагӣ як гол ҳал кард, ки он ба Сорбон Латипов тааллуқ дошт. Албатта, Динамо имконоти зиёди голзанӣ ба миён овард, аммо дарвозабони Олуча, ки ахиран беҳтарин дарвозабони мусобиқа дониста шуд, буфонвор сейф мекард. Ахиран ин муқовимати шадид бо ҳисоби минималӣ 1-0 ба фоидаи дастаи Олуча Таксӣ ба анҷом расид ва бояд бигӯем, ки дастаи Олуча Таксӣ барои аввалин маротиб дар ин мусобиқа ширкат кард ва ҷоми мусобиқаро ба даст овард, ки ҳамаи ҳаводорони ин дастаро ба ин музаффарият албатта табрику таҳният мегӯем. Муборак бошад, Сорбон, муборак бошад. Ахиран голи задаи ту голи пирӯзиовар буд. Фикр мекунам, ки агар бигӯем, ки бозӣ мушкил буд, гӯё чизе нагуфтем, а? Бале, хеле ҳам бозии сахту сангин гузашт, чунки ҳамагон диданд, мо бо як мушкилии зиёд тавонистем, ки имрӯз дастаи Оличаро қаҳрамони ҷоми футболи клуби Истиқлол гардонем ва ман миннатдории худамро ба роҳбарияти дастаамон мерасонам, ки барои мо бисёр шароитҳои хубро фароҳам овардааст. Мо тавонистем дар ин турнир сазовор ҷои аввал гардем. Бубинед, ки аввалин маротиб дастаи шумо дар ин гуна мусобиқа ширкат мекунад ва ин музаффарият. Бале, ин хеле ҳам хурсандии калон аст барои дастаи мо, ки бори аввал дастаро мукаммал сохтем ва бори аввал аст, ки дар чемпионат иштирок кардем ва сазовори ҷом гаштем. Мухлисонатон хеле хуб дастгирӣ кардан, эҳсос мекардед дастгирии мухлисонро? Бале, бисёртар мо аз ҳисоби ҳамин мухлисонамон ҳам гӯем хато намекунем, моро бисёр ҳам дастгирии хуб карданд ва мо тавонистем бо як голи задаи худ командаамонро қаҳрамон созем. Барои шумо, барои албатта ҳамаи бачаҳо, ба кулли ҳаводорони дастаи Олуча таксӣ ин музаффарият муборак бошад. Саломат бошед, табрик. Дӯстони азиз, баъд аз чанде маросими ҷоизасупорӣ албатта баргузор мегардад. Дар оғози маросими ҷоизасупорӣ нахуст аз ҷониби ташкилкунандагони мусобиқа ва шарикони ҳамкор сипосномаҳо тақдим карда шуд. Сипас исми беҳтаринҳо дар номинатсияҳои гуногун низ садо доданд. Бояд гуфт, фонди ҷоизавии ин мусобиқа 100 ҳазор сомониро ташкил мекард ва ба ҳамин тартиб мақоми сеюм медалҳои биринҷӣ ва 20 ҳазор сомонӣ насиби дастаи Ориёнбонк, медалҳои нуқра ва 30 ҳазор сомонӣ насиби дастаи Динамои Вазорати корҳои дохила гардид. Бозингарони дастаи Олуча таксӣ бошанд, медалҳои тиллои мусобиқа, 50 ҳазор сомонӣ ва албатта ҷоми мусобиқаро моли худ карданд. Биён акнун натиҷагирӣ кунем. Он мақсаде ки имсол гузоштед барои баргузор кардани ин мусобиқа амалӣ шуд. Шумо розӣ ҳастед аз он коре ки кардед? Розӣ ҳастем. Мусобиқа хеле дар сатҳи баланд гузашт. Мусобиқаи анъанавӣ аст, ки барои ҷашн гирифтани истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама сола мо мегузаронем. 25 даста дар ин сол иштирок карданд. Чӣ хеле ки шоҳид будед, бозии ниҳоӣ хеле бозии ҷолиб гузашт ва бо ҳисоби 1-0 дастаи Олуча такси ғолиб омад. Фикр мекунам он ба он мақсаду он ниятҳое ки мо доштем расидем. Мехостам дар бораи мана ҳамин ҷоме ки аз Италия овардед, дар Италия аниқтараш омода ки дар ҳамин бора мегуфтед. Рости гап, таърихи ҷом ин аст ки соли 2013 буд. Мо ҳамин ҷомро бо устаҳои Италия шаҳри Милан фармоиш дода будем, онҳо тайёр карда оварданд. Аз соли 2013 кас ки мо ҳам мусобиқаро баргузор мекунем, мисол соли шашум буд, 14 кило 250 грамм вазни холис дорад. Як ҷоми сернуфуз аст ва ҷоизаи пулиш ҳам 100 000 сомонӣ буд, фонди ҷоизавиш. Фикр мекунанд ҳама хурсанданд, ҳама розӣ ҳастанд аз ин мусобиқа. Албатта ки тасмим аст аз соли дига ҳам, мавсими оянда ҳам ҳамин гуна як мусобиқаро баргузор кунед, аммо домани инро фарох кардан мумкин аст? Бале, бале, ин мусобиқа кушод аст. Кадом дастае ки хоҳад хоҳиши иштирок кардан бошад, марҳамат, ҳуҷҷат месупоранд, пешниҳод мекунанд, мо дида мебарем. Марҳамат, мусобиқа кушод аст. Тамоми корхонаҳои давлатию хусусию бонкию сафоратҳо марҳамат, ягон мушкил нест. Ба тамоми дастаҳои иштироккунанда ки дар ин мусобиқаи мо иштирок карданд, ба ҳамаи онҳо, ба роҳбарияти корхона муассисаҳое ки иштирок карданд, хусусан ба шарикони мусобиқа, телевизиони варзиш, ҷамъияти Овар, ба раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе ва раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, ба ҳама он нафароне ки дар ин баргузории мусобиқа даст доштанд, миннатдории роҳбарияти дастаи Истиқлолро мерасонам. Дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.